Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмонай, обуна шавед. Видеоро то охиша тамошо кунед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Лайка биҷиқен, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Дар навори имрӯза инами мошинҳои бародаро ба ҳазур шишта тамошо кунед. Беҳтарин мошинҳои фикртона дар комментария бинависед. Чӣ хеле мошинҳо дар корай, мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегузарем ба якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барори 6997, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 7000 сомон гуфтесай, ба курси имрӯза 52000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд ки 4 баллони нав, ходовои нав, аккумулятор нав, д-тризаш электропакет, мотораш инжекторай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2115, соли бароришаш 2001, объем мотор 1.5, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 8000 сомон гуфтесай, ба курси имрӯза 59000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 4 баллони нав, ходовои нав, аккумулятор нав, мотораш инжекторай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo, соли бароришаш 1995, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 18000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 134000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 10 моҳа ҳуҷҷати солона дорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2112, соли бароришаш 2006, объем мотор 1.7, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархш бошад 23000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 172000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2114, соли бароришаш 2007, объем мотор 1.7, нави сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 29000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 216000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, соли бароришаш 2004, объем мотор 0.0, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 27000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 201000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд ягон ҷои мошин пусидагӣ надорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2112, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 25000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 186000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, соли бароришаш 2002, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нахш бошад 1000 сомон. ба курси имрӯза гардонед 7000 рубл. номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ваз 21099, соли бароишаш 2004, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo, соли бароишаш 1996, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo, соли бароишаш 1996, объем мотор 1.6, нави сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерҳо барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.